ассалому алейкум. Гуфтани ба ҳамин тоҷикҳои худам дорум. Умедворам ҳамагӣ хуб бошед. Бародарои тоҷик, ҳамин нав дар ҳамин Москва як намедонам чӣ проблемаш дар ҳаст, ки тоҷикро задан я чеченса куштан. Намедонам ба арматур зардишан, ба чизе ки зардиан куштан. Хулос иҷаб я блогер ямун чеченец, диаспора чия ки уже сеюм видеои кадесас да YouTube мақсад мемона ҳамуҷадакро фаҳмидӣ. Да таим комментаро медрой ҳама ҳамин кунлесакрои тоҷири онҷа ҷамъ шидан. Фаҳмидӣ? О брат, о ба қапен ҳама одамакро наказат не ихе ухе ки ҳамин гапҳои бисёр ба ҳама ҳамин шумо гуфтанӣ ҳастам ҳамин кунлесакро ки дар тай видеои ҳамун комментария менависен ку ҳамин як чиза намедонен, як чиза намефаҳмен, чӣ гапаи ҳамуҷа, чӣ шидагиай, барои чӣ ӯра задан киштан, причинаш чӣ буд, ба чӣ сабаб задан киштанаш. Ҷо мере кунлесакӣ мекунӣ блин. Накунӣ ҳамин коротно бас кунин, бас. Як чиза нодониста, нофаҳмида чӣ гапай дар оҷа комментария нанависен дар тай ҳар видеои оно. Дар чиво блад як хелаш беақлае ки ба худо менависа. Мо тоҷикро бибин, просто так, ҳамин тоҷикрои худро просто так ай пеши худ касеро намекушанд дар оҷа. Иҷа ҳатман чӣ гапе ҳаст. Ки ӯ блогери оно нагуфтест аз причина ямучира. Фақат бурма ҳамун тоҷикро шумо типа ихе рафторот насоз кунен, ихили кунен, ихили кунен, моро насиҳат накунанд. Мо худмо ақл дорем, мефаҳмем. ҳатман чӣ гапе ҳаст ки причинаша намега ӯ. Фаҳмидӣ? Ба шумо бидорен дар таи ҳамун видеои ҳамун кунлесӣ кунен. Баса ёхи блин, як кантар ба ақл шин. Ба худо ҳамун бовар ку як тани ҳама майлаш сабалезни ягон ҷои чӣ нестай. Майла хаё бинависин хай намедонам як тасаллият арз кунен. Итай не ки дига ҳами ба қапен наказатш кунен тоҷики хитай ҳамун оғӣ. Та ҷо медонӣ бизана ҳамун бечора бегуноҳ боша, бизана ҳамура ягон намедонам бесарша зӯрӣ карда бошанд, бизана сумша надода бошанд. Як чиза нодониста мехезен ҳама дар таи комментарои ҳамун чиё намедонам дар таи ҳамун видеои ҳамун комментария менависен, намедонам тасаллияти чумчи қаври бало накунен ҳамин кора. Ба худо дуру мардум ку медро мехунам таи ҳамун комментарои ҳамунро видеоша ҳамаш ҳамин тоҷикрои худмон ҳастанд. Хотил бояд ҷазо дода шавад. Убийца должен получить свое наказание и тому подобное. Чӣ дар кор? Нагин ҳарчӣ нанависен. Уҷада ҳатман чӣ гапе ҳастай ки оно намеган. Чанд бачаи моро ҳамуно куштан, ҳамун чеченсо. Як одам тоҷика куштан. Якташонан куштан, дига хестин ҳамату дар онҷа намедонам кунлесия сар кунед. Дига гуфтани зиёд надорум дӯсто. Ҳамин видеоро максимально лайк бизанед, комментария бинависен то ки дига мардими тоҷикам бина ҳушёр шава ямеда. Қасода нашин. Дига паноҳту ба худо. Салому алейкум.